аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. дар ин навор якчанд мошинҳои гуфтагии шуморо аз мошинбозори душанбе омода кардагем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо мекунем. албатта ки дастгирро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, албатта ки дар канал обуна шавен ва фикрҳои худатонро оиди нарх дар комментария ҳатман бинависонен. Range Rover Vogue бародарон солаш 2013 Европа ҳуҷа танировкаш 1 сол камераи қафоам кор мекунад, свет чақаитон дидестен вақтиро ки камтар тай навеста бо ана светаш ториктарам меояд. салон шаг мегирем, салоншан як тамошо кунем. خب 164,000 пробег дорад. Старт-стоп айна старт-стопшо блодар. Автомат. Бор компьютер, климат-контрол, автопилот. Обогрев пеш, қафо. Ҳамаш қоидави кор мекунад. Хеле салом ахшишон мегирем бинем. خودش میکشه در رو محکم شود. ابی موتورش سه دیزل нархиш $36,000. номро кара мемонам, занг занен бо барои шуморо бештар маълумот метавонам. номерош 551 300 198 $36,000 мегӯяд. ай номи канали Автолайф занг занен, бародарон бо барои шуморо арзон мекунанд, бештар маълумот мегирен. хайдори аниқ бошен, агар ай бо муомилаи хуб мекунанд. ҳатто Lexus RX 350 бародарон хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2010 сола объёми 7.5 қати 4 та баллон навай, ҳуҷҷат тайинокаш ҳамаш ҳаст. зани камерашам кор мекунад. ҳолати хуби хуб шад. 4 та баллон нав. бензини холӣ. боз як салоншам мегирам. шавӣ каркан даро электропакетан абагирек мултирон ҳамаш ҳаст. коробкашам автомата 121,000 пробег дорад. ози яга қафоам мегиримаш. кожни салона бародаро ҳолати хуби хуб шад. ози яга пешан камераш мекунам. ҳуҷҷат тарофкаш дорад. салом алайкум бачаҳо, гариб чутор ҳамада салом бачаҳо. ҳайна мошини мо 220,000 нархш. харидор боше хай номрое мемонем, занг мезанем. иншоалло ки мехаранд шака. нарша 220,000, 220,000 бо муомилаам дора. номро акара мемонам, занг зане қатон муомила мекуна. ҳам номро та мегӯ ака. сасияни хуб шай бародарон. 915 76 58 88. хуб ман номро акара мемонам, занг занен. касоеда ки маъқул мешаванд. боз як ай тарафан салом шаб гирам. салом шаб гинай.
ماشین از صاحب باشین همی این همی زنده باشیم مخصوص короче ҳама каса комментарий ҳами бачада подписаться лайка фаромӯш накунед ҳа дастгирӣ кунед ҳами бародарам хундай бародаро хундай санатаю саната бародаро хуб некта ҳолати хубиш тамошо кунем касоре як маъқул мешавад номро якара мемонам 2015 дака 2010 ҳай объёми диққати бензини холӣ чорта балон наоз як салон шо мегирам тамошо кунед касоре як маъқул мешавад номро яка ҳаст дар шавӣ кака дар шав даро электропакетан коробкаш автоматай мултирул дора старт-стоп ҳаст печка консервш кор мекуна потолок панорама чухло ҳамаш нава борон гирмити вачи чухлош нав хай бохтуна мебинин улача ман ахира чанд гуфти ака 110 110,000 бо мобилам дора баъд хадавои падавои ҳамаш сӯзӯхта ака нишон метавам номро тамегӯ ака 002 002 2082 18 2082 18 хуб ман номро якара мемонам ҳесад бирем ки борон сахти бачид ундай саната ҳолати хубчай и уҷа тайровка надора ҳамаш яксола фақат мегири айш мекунӣ тайровка чормоа хам иш қилиб ҳастайда мегири айш мекунӣ га 06 бародаро хубина якта ҳолати хубиш тамошо кунем барои шуморо камера мекунам 2002 объёми 1.8 қатия 4 табалоншам навай сасаяни хубиш касоид як маъқул мешавад номро якада ҳамаш навай оз як салоншам мегирам тамошо кунем касоид як маъқул мешавад номро якара мемонам коробкаш навай чухло ҳамаш наван и бесума яка банаша чанд гуфтира ака 22 та ҳам номро тамегӯ ака бо савдо мешавад як қафо мегирамаш тамошо кунем номро табгӯ ака номери телефон 902 41 941 45 48 хуб ман номро якара мемонам занг занем касоид як маъқул мешавад 06 барои шуморо тамошо кунед ҳолати хубиш хай бо хутон мебинед ҳолата тари ҳуҷҷат тайинровка дора ака 17 рӯзи дигар дора ҳуҷҷат тайинровкаш хай бо хутона мебинед ҳолача Toyota Camry бародаро хуб некта Camry да тамошо кунед 2011 сол объёми 2.5 қати 4 тавалон нав ҳуҷҷат тайинровкаш ҳам ҳаст ҳуҷҷат тайинровкаш ҳаст 4 тавалонаш нав ай хай свеча хутон дидестин оз як қафо мегирамаш тамошо кунед чухло ҳамаш наван
чилияк ай пешаме дарош даро электропакетан мультирулдора коробкаш автоматай печка консервиш кор мекина ҳамаи навотош ҳаст чухолушам навай ҳозир як ай қафо мегиримаш наша 35 та мега бо мобилаам дора ҳамаи навартош кор мекина 4 та балон нав я 35 таш мега Иска? объем 2,5 қатия номро якара мемонам зангзани қаттон мобилаам мекина номро якана 118 55 55 85 ҳолати хуби хубаш тамошо кунед хайр вақтон Camry.